ассалому алайкум дӯстони азиз, субҳ ба хайр, хуш омадед ба канали мо. оғоз мешава имрӯза видео аз анами хел барашкаяи барачаи беҳад хушрӯ гӯлаш гӯли комбахтияй. Ина бинед чӣ хел сангои дизайн задагӣ. Ина марҳамат. Набинед фасо. Нархш чанда? Нархш 220 сомон буд, ҳозир 190 сомон шудагиай. 190 сомон серияй таҳтиш. Марҳамат агар дар кор бошад, гап занед, беҳад сангаш хушрӯ задагиай. Дӯстони азиз, ҳозирашда доставкаи мо танҳо дар дохили Тоҷикистонай то моҳи феврала. Баъд аз он баъд бо Россияра заказа қабул мекунем. Як-ду почта рафта будама Ставдан то 1 феврала ҳозир бор қабул намекунем. Агар касе ки хоҳад тавассути самолёт равон кунем, пас нависед, бо самолёт равон карда метавонем ба Русия. Инаиш чанда? Инаш хамилён комбахта 190 сомон. Хамилён ламираш комбахт барои ки камакак резинка дора. 190 сомон як либосаш. Марҳамат. Бинед 180 метияна? Ана сирхиш бо ҳастай сангош дизайнерски. Санги майдаи дизайни беҳад фасони хушрӯ. Ана ин фиолетовый бисёр рангаш хушрӯ омадагиай. Наздик бо рангаш аҷоиб фасон метова. Ина сангчои кабуд задагиай. Худаш анамхе сангои майдаи дизайн. Марҳамат. Аз айна ин бошад бо ана ин ранг ҳастай. Ина дидед. Ана иноям ҳамаш ана миглай. Нархошон 180 сомон. Нархи донае касе ки оптум мегира бо арзон мешава. Марҳамат. Дидед чӣ фасон. ҳозир бо ягон чизи дигарам нишон метиҳам. Эҷа рости гап савдогар камакак бандай барои ҳавай ҳам пурратар бо фаҳмонда намешава. На ин намуд ҳаст. Ино ангоркая на? Бариш 2 метрай, ба ҳамон хотир 2 метр када санг мезанем. Барои 3 метраш ҳам бисёр мешава, дар кишта зиёд мекуна лишни расход. И плюс нархшам қимат мешава. Ҳами 2 метр нормалния барои киштау поча 200 сомон либосаш. 3 метраш 250 сомон мешава. На марҳамат, агар 3 метра дар кор боша 3 метра. Ки мами 2 метр ҳозир туғри кардагӣ ҳастан, ҳами дуруст мебиёя барои ки барошон беҳад калонанд. Аз ин ҳозир чанд рангай дигаршам нишонтем. 2 ранг, марҳамат. Аз ин рангам ҳастай. Диде? Чӣ хушрӯ. Дваи товус, нусхаи товус.